Дар оғози боз як ҳафтаи нав аз студияи марказӣ дар Прага ба шумо, дӯстони азиз, дуруд мефиристем. Имрӯз 5 май аст ва дар пахши мустақим барномаи Ахбори Озодиро тамошо доред. Нахуст сархати мавзӯъҳо. Ду ҷавони тоҷик барои қатли ҳамкорашон дар Конибодом ба 30 соли зиндон маҳкум шуданд. Хешовандон ҳукмро ноодилона мехонанд. Бисёр зада худаш мекушам гуфта, бо овезам гуфтааст, натоистааст, беҳузур шуда, ғалтида, аҳуш рафта, ба гирифта ба реаниматсия бурдам. Ба Русия муҳоҷирони бемору нашъаманд дар кор нест. Вакилон мехоҳанд муҳоҷирон пеш аз даромадан ба Русия собит кунанд, ки бемориҳои сироятӣ надоранд. Ва тақрибан ним миллиард сомониро аз худ кардааст. Манбаъҳои Радиои Озодӣ мегӯянд, раиси барканоршудаи фурудгоҳи Душанберо боздошт карданд. Додгоҳи вилояти Суғд ду сокини ноҳияи Мастчоҳро дар куштори як ҷавон дар шаҳри Конибодом гунаҳгор донист ва ба солҳои тӯлонӣ равонаи зиндон кард. Пайвандони маҳкумшудагон мегӯянд, мурофиаҳо ноодилона буданд ва аз ҳукми додрас ба зинаҳои болоӣ шикоят мебаранд. Ҳодиса тирамоҳи соли гузашта рух дода буд. Фарзон Муҳаммадӣ дар ин бора тафсилот дорад. Ҳафтаи гузашта як додраси вилояти Суғд Беҳзодҷон Холзода ва Муслиҳиддин Фахруддиновро дар куштори пурсарусадои Амрулло Боймирзоев дар шаҳри Конибодом айбдор донист ва 30-солӣ ҳукм дод. Ба ғайр аз ин ҷинояти куштор, ин ду сокини ноҳияи Мастчоҳ ҳамчунин ба содир кардани ҷиноятҳои ахлоқӣ низ гунаҳкор дониста шудаанд. Вале пайвандонашон аз ҳукм ва тарзи баргузории мурофиаҳо норозӣ ҳастанд. То ҳамон рӯзи суда моро надароварданд, ягон майда намонданд, ки гуфтанд, ки ҳаминашам гуфтанд закрит мегузарад. Мо аз ин кор ино вообще норозӣ нахо, ки и даггоҳ судам бадтар шуда, ино кардагӣ нестам гуфтодиан. Худам қатиш вохӯрдам, гуфтимаш бачаам рӯ парӯ, худо ҳай ту намегӯӣ, қасам хӯрд дар пешам, очи ман шири шуморо хӯрд, кӯрам кунам. Кифто чашмо сурх. Пештар низ волидайни Беҳзодҷон Холзода аз шиканҷа шудани фарзандашон дар шӯъбаи пулиси шаҳри Конибодом шикоят карда буданд. Файзулло ва Малоҳат Холовҳо, волидони Беҳзодҷон Холзода, чандин моҳ барои исботи бегуноҳии писарашон талош карданд, вале мегӯянд, ба натиҷае нарасиданд. Беҳзод маҷбур карданд, бисёр задиян, ки ё мурдир ба калӣ мегирӣ, ё мекушемад. Аз дарди зӯриш маҷбур ба калӣ мегиранд, зулмаш мекунанд, дар ҳамин коғазо ки имзо кун. Аз тарсаш бечора дастошо бурида, бисёр зада худаш мекушам гуфта, бо овезам гуфтааст, натоистааст, беҳузур шуда, ғалтида, аҳуш рафта, ба гирифта ба реаниматсия бурдиам, ба нисаҷ бурдиам беморхона. Куштори Амрулло Боймирзоев шаби 22 ба 23 октябри соли 2024 дар ҷамоати Патари Конибодом рух дод. Амрулло Боймирзоев, Беҳзодҷон Холзода ва Муслиҳиддин Фахруддинов дар корхонаи пахта дар ин шаҳр кор мекарданд. Онҳо дар як маҳаллаи ноҳияи Мастчоҳ бузург шуда, аз хурдсолӣ ҳамдигарро медонистаанд. Пайвандони Амрулло Боймирзоев дар бораи муносибат бо хонаводаҳои гумонбарон чизе намегӯянд. Наздикони боздоштшудагон мегӯянд, сабаберо барои куштор намебинанд. Баръакси ин, раёсати корҳои дохилии вилояти Суғд дар гузорише гуфт, Беҳзодҷон ва Муслиҳиддин бинобар хусумати шахсӣ ба Амрулло Боймирзоев ва барои пул ин корро кардаанд. Видеои иқрорро ҳам нашр кардаанд, ки маълум нест, таҳти чӣ шароит сабт шудааст. Бисёр зӯрӣ мекард, бо ҳамин сабаб дар дили ман як нисбати Амрулло кина пайдо шуда. Бо ҳамроҳи Беҳзод пешакӣ маслиҳат кардем, ки Амруллоро мезанем. Аз моҳи март то охири соли 2024 дар маҳаллаҳои гуногуни шаҳри Конибодом зиёда аз 20 нафар кушта шуданд ва ин ҳодисаҳо дар минтақа сару садои зиёд барпо кард. Додсонии кул рӯзи 21 декабри соли гузашта гуфт, ки чор нафарро бо иттиҳоми даст доштан дар кушторҳои пайҳам дар Конибодом дастгир кард. Баъди ин эълон дигар ҳеҷ чизе дар бораи ҳодисаҳову гумонбарон нагуфтаанд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Вакилони мардумии Русия мехоҳанд муҳоҷирони бемор ва ё нашъаманд ба ин кишвар роҳ дода нашаванд ва тарҳи қонунеро дар ин бора ба Думаи давлатӣ пешниҳод карданд. Бар асоси ин тарҳ, ки Ярослав Нилов, раиси Кумитаи кор ва сиёсати иҷтимоӣ, пешниҳод кардааст, муҳоҷирон пеш аз вуруд ба Русия бояд санади тиббиро нишон диҳанд, ки собит мекунад, муҳоҷир бемор ва ё нашъаманд нест. Ҳамчунин дар ин санад бояд натиҷаҳои ташхиси тиббӣ нишон дода бошад, ки муҳоҷир бемории сил, вирусии норасоии масунияти бадан, оташак ва зардпарвӣ надорад. Санад бояд 10 рӯзи пеш аз сафар гирифта шавад ва муҳоҷир суғурта ё бимаи тиббӣ дошта бошад. Дар ҳоли ҳозир муҳлати муоинаи тиббӣ барои муҳоҷирони корӣ то 30 рӯз баъди омаданашон ба Русия муқаррар шудааст. Баъди муддати кӯтоҳе аз барканории раиси фурудгоҳи шаҳри Душанбе ва муовини ӯ аз мақомҳояшон ба Радиои Озодӣ хабар расид, ки Исматулло Абдуллозода боздошт шудааст. Бино ба гуфтаи мусоҳибони Радиои Озодӣ, ӯву ҳамроҳонаш ба дуздидани 500 миллион сомонӣ ва ё тақрибан 50 миллион доллар муттаҳам мешаванд. Гурӯҳе аз хабарнигорони мо ин мавзӯъро пайгирӣ карданд ва қабл аз барнома ҷузъиёти хабарро аз ҳамкорам Хиромон Бақозода пурсидам. Ба гуфтаи мусоҳибони Радиои Озодӣ, Исматулло Абдуллозода ва муовинонашро қабл аз эълони барканории онҳо аз мақомҳояшон дар рӯзи 2 май дастгир карданд. Агарчи мақомоти расмӣ дар ин бора расман ҳеҷ чиз намегӯянд, вале хешовандони Абдуллозода ва чанд манбаи дигар ин хабарро тасдиқ карданд. Он чӣ ки то ҳол маълум шудааст ин аст, ки Абдуллозодаро ҳамроҳи як муовинаш шомгоҳи 2 май барои нигаҳдорӣ ба боздоштгоҳи муваққатӣ дар Душанбе бурданд. Мусоҳиби Радиои Озодӣ гуфт, ки Аслиддин Меликов, муовини раиси ҳамакнун пешини фурудгоҳ, ҳамроҳ бо ӯ дар боздошт аст. Сабаби рондан аз кор ва бозгашт ва боздошт, ба қавли манобеи Радиои Озодӣ, аз худ кардани ҳудуди 500 миллион сомонӣ будааст, ки бояд ба буҷаи фурудгоҳ мерафт, на ин ки ҷайби раҳбаронаш. Ба қавли мусоҳибони мо, агар муттаҳамон ба ҷиноят ин пулро баргардонанд, мумкин аст паси панҷара нараванд. Оҷонси мубориза бо коррупсия ба зидди Абдуллозода ва муовинаш парванда боз кардааст, вале ҷузъиёти он ҳанӯз ба мо маълум нест. Аз ҳамкорам ҳамчунин суол кардам, ки мақомоти оҷонси мубориза бо коррупсия то кунун дар бораи ин парвандаи ҷиддӣ ва аз худ кардани тақрибан ним миллиард сомонӣ чизе гуфтаанд, зеро ин пули андаке нест. Бале, талошҳои Радиои Озодӣ ҳам барои дарёфти назари оҷонсӣ бенатиҷа буд, вале дар сурати дастрас шудани маълумоти расмӣ ҳатман онро ба бинандагон мерасонем. Он чӣ ки то ҳол аз мақомоти расмӣ омадааст, ҳамин хабари барканории Исматулло Абдуллозода аст, ки рӯзи 2 май дафтари матбуоти Раёсати ҷумҳурӣ онро нашр кард. Дар баёнияи расмӣ дар бораи таъиноти кадрӣ дар баъзе аз ниҳодҳои давлатӣ дафтари матбуоти Раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон навишт, ки Исматулло Абдуллозода ва муовинони ӯ дар робита ба санҷиши молиявӣ ва ошкор шудани камбудиҳои ҷиддӣ дар фаъолияташон аз вазифа озод карда шуданд. Дар баёния аз ин бештар чизе гуфта нашудааст ва маълум нест, ки манзур аз камбудиҳои ҷиддӣ чист, вале ғолибан ишора ба ҳамин 500 миллион сомонӣ аст зоҳиран. Исматулло Абдуллозода январи соли 2016 бо фармони президент Эмомалӣ Раҳмон ба вазифаи раиси фурудгоҳи байналмилалии Душанбе таъин шуда буд. Шикоят аз кори фурудгоҳи Душанбе, хадамоти он, навбатҳои дарозу бебандубор дар дохили ин фурудгоҳи байналмилалии Тоҷикистон ҳамеша дар шабакаҳои иҷтимоӣ садо медиҳад. Ришваситониву тамаъҷӯӣ мушкили дигари ҷиддӣ дар фурудгоҳ номида мешуд. Кам шудани ин мушкилиҳо акнун ба раиси нави фурудгоҳ вобаста мешавад, ки акнун ин вазифаро Зайнулло Шарифзода раҳбарӣ мекунад. Ӯ мудири пешини оҷонси хариди моли Тоҷикистон ва ҳам яке аз хешовандони раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Ташаккур. Ҳамкорам Хиромон Бақозода буд, ки ба суолҳои мо дар бораи хабарҳои оиди боздошти раҳбари собиқи фурудгоҳи байналмилалии Душанбе посух дод. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Рӯзи 4 май ҳусиҳо ба як фурудгоҳи Исроил ҳамла карданд. Ба гузориши расонаҳои исроилӣ, дасти кам як кас маҷрӯҳ шуда, роҳи мошингузар хароб гардидааст. Ин ҳамла дар ҳоле сурат гирифт, ки артиши Исроил даҳҳо ҳазор нерӯи захираро барои шиддат бахшидани амалиёт дар навори Ғаза фаро хондааст. Мавзӯъро Мирзонаби Холиқзод идома медиҳад. Рӯзи якшанбе пас аз партоб шудани як мушак дар фурудгоҳи байналмилалии Исроил мусофирон ба таҳлука афтоданд. Бо баланд кардани бонги хатар ба мусофирон амр дода шуд, ки дар ҷойҳои амни фурудгоҳи Бен-Гурион пинҳон шаванд. Масъулияти ҳамларо ҳусиҳои Яман бар дӯш гирифтаанд. Ба гуфтаи мақомот, таркиш дар наздикии таваққуфгоҳи шикофиеро ба вуҷуд овард, аммо хисороти ҷиддӣ нарасонид. Дар як изҳорот пас аз ҳамла, сухангӯи артиши ҳусиҳо ширкатҳои ҳавопаймоиро ҳушдор дод, ки фурудгоҳи Исроил барои истифода дигар бехатар нест. Фурудгоҳ пас аз таваққуфи камтар аз ним соат ба кори худ дубора шурӯъ кардааст. Дар ҳамин ҳол ширкатҳои ҳавопаймоии аврупоӣ ва амрикоӣ парвозҳоро барои чанд рӯзи оянда лағв карда, баъзе мусофиронро дар ҳолати ногувор қарор додаанд. Ман имрӯз бояд ба Париж бармегаштам, аммо Эйр Франс парвозашро лағв кард. Метарсам, ки баргаштан ба Фаронса бисёр душвор мешавад, зеро ҳама ширкатҳои аврупоӣ парвозҳои худро лағв карданд. Дар вокуниш ба ин ҳамла вазири дифои Исроил Катз гуфт, ҳар ки ба мо осеб расонад, 7 баробар бештар хисорот хоҳад дид. Исроил баъд аз оташбаси 2 моҳа дар моҳи март ҷанги Ғаззаро аз сар гирифт. Ин боиси он шуд, ки ҳусиҳо ваъда доданд, ки ба сӯи Исроил мушакҳои бештар партоянд ва мегӯянд, ки ин як амали ҳамраҳӣ бо фаластиниҳои муҳосира шудааст. Бармегардем ба Тоҷикистон. Қарор аст то камтар аз 2 соли дигар дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара, зодгоҳи Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, як корхонаи наве ба кор оғоз кунад ва даҳон нафар ҳам соҳиби ҷои кори сердаромад шаванд. Корхонаи истеҳсоли кӯшинро бо сармояи Чин боз мекунанд, вале маълум нест, ки ҳамеша кор хоҳад кард ё сарнавишти корхонаҳои аз кор мондаро хоҳад дошт. Маҳмудҷон Раҳматзода гузориш медиҳад. Заминҳои минтақаи озоди иқтисодии Данғара. Дар ин ҷо 30 гектар замин барои бозсозии корхонаи кошин ҷудо шудааст. Қарор аст сохтмони корхона дар давоми 1,5 соли оянда ба анҷом расида ба фаъолият оғоз намояд. Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон моҳи январи соли ҷорӣ барои сохтмони ин корхона ризоят додааст. Корхона бо сармоягузории ширкати чинии Тайлмастер Инвестмент Лимитед сохта мешавад. 30 гектар замин аллакай гирифтагианд, қарори кунад дар омодагӣ. Ҷойҳои кори 250 нафар дар нақша доранд ва чӣ хеле ки шумо медонед, сармоя ҷалби сармояи хориҷӣ аст 50 миллион. Илова бар ин, дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара даҳҳо корхона бунёд шудаанд. Яке аз калонтарин корхонаҳо дар ин минтақа корхонаи коркарди нафту газ мебошад. Аммо баъд аз анҷоми сохтмон ифтитоҳи он ба таъхир афтод. Раиси ноҳияи Данғара фаъолияти суст ва даромади камро дар ин минтақа танқид карда буд. Он чизе ки мо имрӯз аз ташкилоту корхонаву ширкатҳое ки дар минтақаи озоди иқтисодӣ фаъолият дорад мехоҳем, қаноаткунанда нест. Дар тамоми корхонаҳои минтақаи озоди иқтисодии Данғара ҳамагӣ 360 нафар ба кор ҷалб шудаанд. Ба гуфтаи раиси ноҳия, дар сурати дуруст ва самаранок кор кардани ин корхонаҳо шумораи ҷойҳои корӣ низ афзоиш хоҳад ёфт. Ӯ сабаби муваффақ нашудани бисёре аз корхонаҳоро маҳз дар фаъолияти заиф ва ноустувории онҳо дар ин минтақа донист. Раҳбарияти минтақаи озоди иқтисодии Данғара мегӯяд, ки аз 36 корхонае ки ба қайд гирифта шудаанд, танҳо 16 адади онҳо фаъол мебошанд. Аз субъектҳои ба қайд гирифташуда 25 адади онҳо сармоягузорони хориҷӣ мебошанд. Корхонаи кошин маҳсулоти сохтмонӣ ва ороишӣ тавлид мекунад, ки асосан дар сохтмон истифода мешавад. Имрӯз аксари тоҷирони ватанӣ ин навъи маҳсулоти серхаридорро аз Чин ворид менамоянд. Аммо ҳанӯз маълум нест, ин корхона дар зарфи 1,5 сол бунёд мешавад ё на. Ва як хабари дигар ҳам дорем. Мақомоти интизомӣ аз боздошти як зане хабар доданд, ки гӯё ҳангоми фолбинӣ мизоҷонашро ба иртиботи ҷинсӣ муил мекардааст. Раёсати корҳои дохилии Душанбе имрӯз гуфт, Сурайё Наҷмиддинова бо суистифода аз ҳиссиёт ва боварҳои ҷавононе, ки ба ӯ муроҷиат мекарданд, бо онҳо алоқаи ҷинсӣ доштааст. Ба қавли раёсат, ӯро дар гузашта ҳам барои фолбинӣ, ки дар Тоҷикистон манъ мебошад, ҷазо додаанд. Назари Сурайё Наҷмиддинова ба ин иттиҳом маълум нест. Дар Тоҷикистон барои фолбинӣ ҷарима ва то 2 соли зиндон ҷазо таъин гардидааст. Раёсати умури дохилӣ гуфтааст, ки Сурайё Наҷмиддинова ҳоло ба суистифодаи ҷинсӣ муттаҳам мешавад, ки ҷазо барои ин ҷиноят сахттар мебошад. 15 дақиқае ки дар ихтиёр доштем ба поён расид. Ташаккур, ки то ин сонияҳои барнома моро азизон тамошо кардед. Хабарҳои нав бо аксу видео дар саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку, Инстаграм, Иксу, Телеграм, Ютубу Тикток нашр мешавад. Мо шуморо фардо дар барнома мунтазир хоҳем буд. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдор.